оила макони меҳрубонӣ. мо силсилаи видео мусоҳибаҳоро шурӯъ мекунем ва имрӯз як меҳмони бисёр олиқадр дорем ва умедвор ҳастам ки дар доираи мавзӯи оила макони меҳрубонӣ метавонем ки имрӯз як чанд масъалаи бисёр муҳимро баррасӣ кунем ва ҳамчунин барои дарёфти роҳҳалли онҳо низ чизи наве баротон пешниҳод кунем. Имрӯз бо ин мақсад мо аз муаллимаи бисёр азиз Гулҷон Бобосодиқова, коршиноси гендерӣ, роҳбари Эътилофи аз баробарии ҳуқуқӣ ба баробарии воқеӣ даъват кардем. мавзӯи гендер, мавзӯи хушунат, мавзӯи зӯроварӣ, мавзӯи тарбияи насли нав, мавзӯи солимтар сохтани оилаҳо ҳамеша яке аз мавзӯъҳои бисёр муҳим ҳам буданд ва нақши зан дар оила, дар хушбахт сохтани мардҳо агар бигирем дар маҷмӯъ бисёр боризам ҳаст ва барои ин ман мехостам ки саволи аввали ман вобаста ба сатҳи донишу фаҳмиши занони имрӯза бошад ки оё ин сатҳ шуморо қаноатманд мекунад ё на? من فکر میکنم که 30 سال زیاد سپری شده مملکت استقلالت و دست آورده یک زمینه نهایت بزرگی گفتم ممکن حقوقی رو برای برابر حقوقی و برابر امکانات زن و مرد تصدیق کردن قبول کردن چندین سازشنامه‌های بین‌المللی رو اعتراف کردن یکی از آنها درباره از بین بردن تمام نمودهای پایمال کردن حقوق زن یا اینکه گویم درباره کنونسیون درباره حقوق کودک یک چند فرمانهای پرزیدنت برنامه‌های دولتی اگر هم گیریم اگر شمارش نهایت زیاد است لیکن مقصد یکتر مقصد درباره به یک راه گذاشتن برابر حقوقی و برابر امکانات زن و مرد اگر در یاد داشته باشید اگر وقتی که سال 1994 کنستیتوسیا رو عمومی خلقی محکم میکردن در همین کنستیتوسیا ماده 17 نوشته شده است که زن و مرد برابر حقوق در دوام همین 30 سال پایه حقوقی آن رو مستحکم کردن در دوام همین سالها برای بلند برداشتن معرفت حقوقی عموما هم مرد و هم زن بسیار کارهای گذرانده شد لیکن نسل نو دویم آمده هستند فرض کنیم ما اگر 10 سال پیش در بین دیگر یک گروه اگر همین کارهای میگذراندیم امسال با یک گروه های نو آمده هستند که از این چیزا بیخبر هستند ما گفته نمیتونیم که همه یک خیل دانش دارن همه چیز باخبر هستند برای من خیال میکنم که این کار رو باز دوام دادن در کار باز پرقوت‌تر کردن در کار همه واسطه های استفاده بردن در کار умуман муаллима ҷон худи хонавода барои соҳиб маълумот шудани як зан чӣ нақш дошта метавонад? агар дар ёд дошта бошед агар аввалин солҳои пас аз ҷанг духтаро ба мактаб намерафтанд асосан дар деҳот ба душанбе намеомаданд чунки амниятро ҳеҷ кас бо онҳо ташкил намекард ва дар мактабҳои олии донишҷӯён шумораш ниҳоят паст рафт нисбат ба даври шӯравӣ ва ҳамон замон як гурӯҳ ташкилотҳои ҷамъиятӣ муроҷиат карданд ки бояд ки як қарор қабул шавад дар ҳукумат ва бо ташаббусу бо иродаи сиёсии президент ҳамон квотаи қабул кардани духтаро баррасӣ шуд албатта ин аз боло ҳамин чизро дарк карданд ва хостанд ки духтаронро ба хондан ҷалб кунанд духтароне ки таҳсилро то охир расонданд ё ки дар мактабҳои олӣ хонданд онҳо соҳиби касб ҳастанд онҳо соҳиби ҳунар ҳастанд дар ҳамон оилаҳо бояд ки ҳамин чизро зиёдтар аҳамият диҳанд ки фардо он духтар ки аз хона меравад шавҳар мекунад фақат бо умеди гӯем ки ҳамин таъминоти оила аз тарафи шавҳар шуда агар монад агар албатта якла проблемаҳо пайдо мешаванд бояд ки вай духтар ба оилаи нав ворид шавад ҳам маълумотнок бошад ҳам ягон касб дошта бошад воқеан мисли он ки чун ишора карде дар мавриди соҳиби маълумот будани занҳо ман як навора дар интернет тамошо кардам аз як нафар суол мекарданд ки мехостед ки духтаратон донишҷӯ шаваду таҳсил кунад духтур шавад мегуфт ки на ман намехоҳам таҳсил кунад
аммо вақте суол додан ки вақте ба духтур меравед ба назди кӣ мехостед бирен ҳамсаратона масалан гуфт ки ҳатман бояд як духтури зан бояд бошад яъне ки ҳам намехоҳанд ки масалан духтари худашон духтур бошад ва ҳам мехоҳанд ки боз вақте духтурхона мераванд ҳамсари онҳоро як зан муоина кунад ва ин воқеан як чизи як тазоди аҷиб буд ва дар мавзӯи ақидаҳои гендерӣ бо ин қолабҳо ва бо зӯроварие ки оли дар оилаҳои мо ҳаст чӣ хел бояд мубориза бурд бо кадом роҳ мешавад ки ин аз миён бардошт ё аз байн бурд мо гуфта наметавонем ки ин қолабҳо дар тамоми ҳаёти мо вуҷуд доранд мисолҳои хубе ки мо имрӯз ба даст оварда истодем аз худи ҷавонон сар карда мо бояд ки бо ҳама воситаҳо ба мардум расонем чӣ хубеш ҳастаст ки агар мо аз ин қолабҳо дуртар шавем хай бибинед ки баъзе чизҳое ки аз шариат талаб карда мешавад гӯё ки бе иҷозати шавҳар набояд ки берун равад ё ки дер монад ё ин ки дигар проблемаҳо ҳастанд ҳамин чизҳоро баъзеҳо чун қонун қабул мекунанд ва ин албатта пеши роҳи ҳамун занро барои оянда фаъол буданаш ё ки аз ҳуқуқҳои худаш бохабар буданаш дур мекунад ва ман хиёл мекунам дар ин ҷо албатта бо мардҳоям бисёртар кор кунанд дар кор агар бинед агар хай шумо хуб медонед ки баъзе вақт мегӯем ки зиёдтар аҳамият метиҳанд ба писаро ба духтаро не гӯё ки ин моли кас аст ман хиёл мекунам ки ҳамин чизҳоро аз байн оҳиста оҳиста мо бурда истодем ташкилотҳои ҷамъиятӣ ҳамроҳи намояндаҳои ҳукумат ва албатта дар худи гӯем маҳал дар маҳал онҳо бо чашми худашон ҳама ин чизро мебинанд бояд ки дар ҳамон маҳал мо бояд зиёдтар кор кунем аз маҳал сар кунем аз ҷои зист сар кунем бепарво набошем ягон касро дар чет намонем бояд ки ҳамроҳи ҳамон духтарои ҳамон оилаҳо ҳамин проблемаҳои пайдошудаги ҳамроҳ ҳал кунем бале воқеан бо назардошти ҳама тасмимҳое ки гирифта мешаванд пурчида нест ки хушунат ва зӯроварӣ дар оилаҳо оли пур аз миён нарафтааст ва чизи аҷиб ҳамин аст ки духтарон ки мавриди хушунат қарор мегиранд хеле кам ба мутахассисон муроҷиат мекунанд ба назари шумо чаро солҳои аввали истиқлолияте нигоҳ кунем агар хушунат дар вақти ҷанг дар дараҷаи олияш буд мо акун медонем ки чӣ хел хушунат нисбати занҳои духтарои ноболиғ будана он вақт намедонистем ки пешгирӣ ҳамин чӣ хел аст мана имрӯз албатта марказҳои алоҳида ҳастанд мутахассисҳои алоҳида ҳастанд ки метавонанд кӯмак расонанд ба онҳое ки дар гирдоби хушунат афтиданд ва албатта ахборот ба ҳама намерасад дар ин восита албатта як стратегияи гӯем ки ҳамкории ташкилотҳои давлатию ҷамъиятию аз маҳал калонсолу пиронсолу гӯем ё ин ки намояндаҳои дин мо бояд ки ҳама якҷоя ҳам фикру ҳам зикру ҳам ба мақсади ҳамин чизро аз байн бурдан бошем он вақтанда ин роҳи ҳалли масъаларо ёфта мумкин албатта инам дар қонунҳою дар барномаҳо ҳамин чизҳо ҳамаш омода ҳастааст лекин дар як вақте ки агар маблағгузориам набошад ин чизҳо дар коғоз мемонанд дар ҳамон навиштаҷот мемонанд ва иҷроишаш ин қадарам барои пешрафт ёрӣ наметиҳад яъне барои пурра расидан ба ин ҳадаф ба назари шумо маблағгузорӣ аз имрӯза бештар зарур аст ҳаминтор баъзе марказҳои ёрирасон аз тарафи ташкилотҳои байналхалқӣ дастгирӣ карда мешаванд лекин ман хиёл мекунам ки ҳам ҳукуматҳои маҳаллӣ бояд ки ба инҳо кӯмак расонанд агар аз ҳама тараф ҳамин масъала ба аҳамият диҳанд агар заминаи расондани гӯем ёрии ҳуқуқӣ барои баландбардоштани ҳуқуқӣ ва ҳимояи занҳо албатта босифаттар мешавад яке аз масъалаҳои бисёр муҳим ин никоҳи барвақтӣ аст новобаста ба он ки масалан санадҳои ҳуқуқӣ ҳамичира манъ кардааст яъне ки барвақт ба шавҳар додану беризоии духтар ба шавҳар додан ё ҳоле ҳам мушоҳида мешавад яъне ҳоле ҳам пурра аз миён нарафтааст чаро бо будани ин қадар таблиғ бо будани санадҳои ҳуқуқӣ бо будани масалан тасмимҳое ки шумо гуфтем ки рӯи даст гирифта мешаванду барои мардум аст вале ин зуҳурот аз миён нарафтааст медонед ин як дарди дили ман аст чунки
вақте ки аввалин парламент дар вақти рӯзҳои ҷанг ҳамин проблема муҳокима мекарданд, дар даври шӯравӣ синди издивоҷ 18 буд дар кодекс. баъд ӯ мардҳои дар парламент будагӣ гуфтанд ки чӣ аз 17 карданд дар кор. баъд иҷоза доданд дар кор ки 17 ин қонунӣ, боз агар ягон ҳодисаҳо бошад агар 16 ба фаровардан мумкин ӯ давра. мо чандин сол мо гуфта истодем аз тарафи ҷомеаи шаҳрвандӣ мо муроҷиатҳои зиёде кардем ба худи ҷаноби олӣ, гуфтем ки ин проблемаро ҳал карданд дар кор. чунки ӯ духтараке ки агар ба 16 расиду агар ки шавҳар кард аз мактаб дур мешавад, маълумотнокиш паст мешавад ва хушбахтона ҳамин бо дастгирии худи ҷаноби олӣ мо баргаштем ба 18. лекин имрӯзам ӯ 18 гӯем ки ҳаст, лекин иҷозат дар вақтҳои алоҳида, ҳамон вақтҳои алоҳида муайян карда нашудааст ки мумкин то 17 паст кунанд. медонед вақти ҷанганда баъзе чизҳои мо исбот мекарданд ки аз нуқтаи назари иқтисодӣ, молиявии оила, гӯем ки қашшоқӣ, он чизе ки мо аз сар гузарондем, мегуфтанд ки тезтар духтарро бояд ки ба шавҳар биронад, якта нохӯр камтар мешавад. ҳатто дар сатҳи парлумон ҳам хеле фикр мекарданд. дар сатҳи парлумон синду солаша паст мекарданд ки аллакай вай духтар омода ҳаст барои оиладорӣ. имрӯз хушбахтона ҳамин чиз ҳаст, лекин ина бинед ки вақте ки мебиёранд аллакай духтарак ҳомиладор, лекин вай 17 сола ёки ба 18 нарасидааст. дар он ҷойҳое ки қарор мекунанд, иҷозат метиҳанд, мегӯянд ки бо сабаби ҳомиладориш мо иҷозат метиҳем ки издивоҷ шавад. мо зидди ҳамин чиз ҳастем, чунки вай аллакай қонунро вайрон кардааст. медонед, инам аллакай як хушунат аст. ё ин ки мо медонем ки дар баъзе ҷоҳо ноншиканон мекунанд аллакай дар синди хурдсолӣ, дар баъзе ноҳияҳо ин чизам аст. инам як холапҳои аз ҳамон замони пешмондагӣ. аллакай вай духтарак розигиша надодааст, лекин падару модар чӣ мекунанд? боз як чизҳо ҳастанд ки аз духтарак намепурсанд ӯ розӣ ҳаст ё розӣ нест, дар кадом синди сол, 16 ё ки во камтар падару модар ки гуфтанд вай розӣ мешавад. баъд мебинед ки ҳам хушунат пайдо мешавад, ҳам пошхӯрии оилаҳо. ба назари шумо бечора духтар бояд чӣ кор кунад? баъд масалан агар муқобили раъйи волидонаш чизе бигӯяд ин хуб нест, ба ҳар сурат зери таъсири атрофиён мемонад, дар ин ҳолат бояд чӣ кор кунад? ман хиёл мекунам ки на фақат падару модар, бояд ки тамоми аъзоҳои оила, хай бародар дорад ёки аз вай бо калонтар дигар аъзоҳои оила ҳастанд, ки гирда атрофанги хешатавор ҳастанд, бояд ки бепарво набошанд, бояд ки онҳо ҳам иштирок кунанд дар ҳаёти ояндаи ҳамин духтарака. воқеан як мавзӯи дигари бисёр ҷиддӣ ки аз суҳбати шумо бармеояд ин сину сол аст ва масалан дар ҷомеаҳои аврупоӣ, масалан кишварҳои дигар баъди 25 солагӣ ба шавҳар баромадани зан як чизи маъмулӣ аст. вақте ки ӯ донишгоҳ хатм мекунад, ҷои кор пайдо мекунад. аммо вақте ки духтарони мо масалан дар ҷомеаи мо аз 25 сола боло мешаванд, онҳоро пирдухтар мегӯянд, ҳатто таҳқир мекунанд. бо ин зуҳурот маълума чӣ хел бояд мубориза? субҳон, шумо дар бораи духтарон мегӯед, лекин ӯ писарҳое ки дар ғарб ҳастанд, онҳоям то ки мустақил нашаванд, то ки хонаи худаш набошад, то ки маоши мустаҳкамаш набошад, ӯ оиладор намешавад. ин як мантиқ аст, ҳам барои писар, ҳам барои духтар. ман хиёл мекунам ки он чизе ки айбдор мекунанд ки вай духтар пир шудасту, вай духтар чӣ шудасту гуфта, ин гапҳои ҳама сафсата аст. мо имрӯз мебинем ки духтарои мо дар ҳар хел синду сол аллакай оиладор мешаванд. албатта ин аз муҳаббати якдигар, аз пайдо кардани гӯем ки якдигар, ин чизба айбаш нест, лекин баъзеҳо айб мекунанд. инам аз байн бурдан мумкин аст. бо чӣ роҳ? ба ҳама роҳе ки исбот кардан мумкин аст ки оиладорӣ албатта аз синду соли ҳамон гуфтост ноболиғ дида ин синду соле ки расидааст ба 20 ёки 25, ин аллакай оилаш боз мустаҳкамтар мешавад, бо хушбахттар мешавад, чунки онҳо баробар мешаванд бо шавҳараш ва метавонад ки идораи гӯем ки мустаҳкамии оилавие, хушбахтии оилае ба даст гиранд.
яке аз масъалаҳои бисёр муҳим ки баъзан ҷой доштани хушунат ва ҳатто ҷудошавиҳоро сабабгори асосӣ медонанд ин дахолат кардани шахсони сеюм, дахолат кардани атрофиён аст. Ва умуман назари шумо чӣ аст? Кадом вақт масалан волидон метавонанд ки ба зиндагии оилаи ҷавон дахолат кунанд ва оё дахолат кардани шахсони сеюм боиси коҳиш ёфтани ҳамин зуҳурот, яъне хушунат ва зӯроварӣ дар оила мешавад ё на? ман фикр мекунам ки мо ҳозир бисёр вақт дар бораи он духтарҳо мегӯем ки ё ки занҳо ки дар хушунат ҳастанд, лекин кӣ бояд ҳамин масъала ба ҳамроҳ шавад барои ҳалли ин масъала? ман фикр мекунам ки он калонсолҳое ҳам ҳастанд ки аллакай аз қонуну аз қоидаҳои нав бохабар ҳастанд ки мо дар мамлакати дунявӣ зиндагонӣ кара истодем, ҳуқуқбунёд, баъзе чизҳое ки пеш буданд имрӯз ба онҳо роҳ додан мумкин нест. баъзе калонҳо аз ин қонуну чизҳои нав бехабар ҳастанд. бояд мо ҳамон шахсона ба ин масъала даъват кунем, бо онҳо ҳамроҳ ин масъаларо ҳал кунем ки албатта оила аз байн наравад. бо ҷавоно осонтар суҳбат кара мешавад агар ки шумо аз ҳамин қонунҳою аз ҳамин чизеҳо бохабар бошед. Агар умуман ҳуқуқи инсон ҳам зан инсон, ҳам мард инсон. баъзе вақт мо мардро волотар мегирем ва хиёл мекунем ки зан беҳуқуқ аст. барои ҳамин боз ман такрор мекунам чӣ хел ки дар аввал гуфтам, ин барномаҳои баландбардоштани маърифати ҳуқуқӣ бояд ки мо ҳаматарафа дар байни ҳама наслҳо аз мактаб сар кара то ҳамин калонсолҳое агар барем агар баъд он вақтанда ҳалли ин проблемаҳое меёбем. шумо дар суҳбати қаблитонам гуфтем ки оли як робитае ки миёни мактаб ва оила буд қариб ки канда мешавад. оила фикр мекунад ки дар мактаб бояд ё дар донишгоҳ бояд тарбия биёбад, он ҷо фикр мекунад ки бояд дар оила тарбия биёбад ва ҳамин пайванда чӣ хел бояд барқарор кард маълима? имрӯзҳо мегӯянд ки айби мактаб зиёдтар аст, мегӯянд мактаб мегӯянд нисбат ба пешина масъалаи таълим ба зиёдтар аҳамият медиҳад, масъалаи тарбия ба камтар. шояд ҳамин барномаҳое ки месозем дар маориф бояд ки баъзе чизҳои хубе ки дар вақти шӯравӣ буд ҳамон чизҳоро баргардон лозим. Масалан чӣ? Мактабҳои буданд ки университетҳои волидайн буданд дар назди мактаб буданд. ҳамунҷо ҳам муаллим ҳам гӯем ки волидайн ҳамроҳ вомехӯрданд ва ӯ проблемао ки пайдо мешуд дар бори тарбия дар ҳамун ҷоҳо ҳал мекарданд. ин дар тамоми гӯем ки мамлакатҳои шӯравӣ ин аз ҳама аввалин университетҳои волидайн тамоми волидайнро дар бар мегирифтанд, падару модару хешу табору. имрӯз мебинед ки мактаб мегӯяд ки волидайн айб бошад, аз оила мешунед ки айби мактаб аст. барои ҳамин якдигарро наздик кардану ҳамин проблемаҳои барои ҳал кардан барномаҳои алоҳидаи махсус лозим ҳастанд. то ки мо ҳамин хел бегонагӣ мекунем, мактаб роҳи худаш кити, оила роҳи худаш кити, байн ба кӯдак ӯ тарбие ки лозим аст намеёбад. воқеан як раванди дигаре ки таъсир мерасонад ба тарбияи кӯдакон ва ба устувории оилаҳо ин муҳоҷират аст. то чӣ андоза ҳамин раванд ба бештар шудани хушунат дар оилаҳо таъсир расондааст? албатта вақте ки оилаи пурра нест, падару модар ки дар оила нест, бисёр проблемаҳо пайдо мешаванд ва муносибати келино бо хуштомано, бо хусро, гӯем ки бо дигар аъзоҳои оила тезу тунд мешавад. гуфта истодиянд ки подшавии оилаҳоям гӯе ки ҳамин аз проблеми муҳоҷирати мардҳо ҳастааст. гӯе ки онҳо дар он ҷо дигар оила пайдо мекунанд. ман хиёл мекунам ки инам на он қадар мумкин зиёд бошад, лекин ба ҳар ҳол ӯ хушунате ки имрӯз дар ин оилаҳои нопурра пайдо мешаванд, ман хиёл мекунам ки дар ҳамон маҳал бояд ки ғамхорӣ, меҳрубонӣ, гирду отрафангиҳо зиёдтар бошад ба он зане ки бо фарзандош мондааст ва тарафдори зиёдтар зан бошанд. на гӯем ки он корҳое ки баъзе хуштомонон мекунанд. ман ба наздикӣ дар Себистон будам ва медидам ки ду кӯдаки хурд кати
келинрашро хуштоман аз хона пеш мекунад. Ва уман хушунат на фақат гӯем ки оила вайрон кунӣ, хушунат на фақат чизҳое гӯем ки аз ваи ҷисмонӣ, равонӣ ҳам ҳастаст, иқтисодӣ ҳам ҳастаст. Ҳамтунӣ гӯем ки зане ки маълумоти олӣ дораду як ихтисос дорад, вай намемонанд ки вай рафта кор кунад ё ин ки хондан намемонанд, як ала дигар проблема. барои ҳамин ина боз мегӯям ки аз ҳамон бохабар кардан аз бисёр қонунҳои барномаҳое ки давлатӣ ҳастанд, мо бояд ки мардумро аз наздик шинос кунем. хуб дар мавриди таъсир расонидан гуфтем, дахолати шахсони дигар, баъзан ҳамин чиро мо қабул надорем ва мегӯем ки ба зиндагии як нафари дигар бояд дахолат накунем. Ба назари шумо кадом вариант дуруст аст? Бояд дахолат кунем ё баръакс бояд дахолат накунем, чун зиндагии онҳо аст? мо набояд ки тамошобин бошем. мо мегӯем ки оила ин яке аз сутунҳои ҷомеа аст. Якташон мо гуфтем ки кори ман не, дигарашо мо вай накардем, лекин дониста қонунӣ ҳамроҳ шудан дар кор. аз нуқтаи назари қонун бояд ки мо рафтор кунем, ҳамроҳ шавем ва ҳама якҷоя бошем, на ки якта аъзои оила аз дигар оила омада ин корро ҳал карда наметавонад. хуб мо як саволи маъмулӣ дорем, албатта чун ин лоиҳа оила макони меҳрубонӣ ном дорад. Саволи маъмулии мо ҳам ҳамин аст ки чӣ бояд кард то оила ҳамеша макони меҳрубонӣ ва макони эҳтироми ҳамдигарӣ бошад? албатта дар оила меҳру муҳаббат зану шавҳар ба меҳру муҳаббат нисбат ба фарзандо, хушбахтӣ яктарафа намешавад. Ки ман фикр мекунам ки имрӯз хушбахтӣ ҳамаи мо гӯем ҳар як шахсу ҳама оилаҳо дар он аст ки албатта мо дар тинҷии оромӣ зиндагонӣ карда истодем дар мамлаката мо. ин ҳам яке аз хушбахтиҳо ҳастаст. бояд ки мо ина қадр кунем. вақте ки оиладор мешавӣ, ҳам чӣ шавҳар чӣ зан бояд ки якдигарро бисёр аз наздик донанд. шавҳар ба чӣ маъқул аст, зан ба чӣ маъқул аст, ё ки тақсими вазифаҳо дар оила. вақте ки фақат зан дар оила гӯем ки ҳама бори зиндагӣ ба сири зан, мард фақат тамошобин, он ҷо ба хушбахтӣ намешавад. ман хиёл мекунам ки имрӯз албатта барои хушбахттарин имкониятҳо дар ҳар як оила ҳаст ва албатта дар байни донишҷӯёҳо ҳам бояд ки мо ҳамин чизҳоро тарбия кунем. баъзеҳо оила тез пайдо мекунанд ва тез вайрон мешавад. ин албатта бадбахтӣ ҳастаст. лекин оилаҳо ҳастанд ки 50 сол ё ки 40 сол зиндагонӣ мекунанд ва он фарзандое ки дар ин оила тарбия меёбанд ба воя мерасанд, аз падару модар ибрат мегиранд. баъд ин як силсила хушбахтӣ давом метиҳад. хелам як панд ба ёди ман меояд. дар ҳамсоягӣ ду оила зиндагӣ мекарданд, яке бисёр хушбахт, аз ҳамдигар розӣ ва дигари фақат ҷанҷол. ва дар ин оилае ки ҷанҷол буда, мегӯянд ки сири хушбахтии оила чӣ бошад ва пинҳонӣ назора мекунанд ки мард аз миз як пиёларо меафтонад, нохост ва мешиканад ва хуб мегӯяд ки ба ҳамсараш ки занак бубахш ки ман бисёр беэҳтиёт будам, пиёларо шикастам. зан мегӯяд ки ба мардаш ки шумо бубахшед ки ман пиёларо дар ҷои нодуруст гузоштам ва шикаст. хулоса вақте ки меоянд ба хона, ӯ зану шавҳаре ки ҳамеша ҷанг мекарданд мегуфтанд ки сири хушбахтии онҳо ҳамин аст ки дар оилаи мо ҳарду ҳаққем, дар оилаи онҳо ҳарду гунаҳкор худро эҳсос мекунанд. яъне ки фикр мекунам ки барои эҳсоси хушбахтӣ баъзан баъзе гузаштҳову баъзе намедонам ин чизҳо ҳам зарур ҳаст ба фикрам. албатта медонем бисёр чизҳои беҳтарини оилаи тоҷикӣ, анъанаҳои беҳтарина мо бояд ки зиёдтар паҳн кунем. зиёдтар эҳтирому, ҳурмату, шарму, ҳаёю, калону, хурду, ҳамин чизҳо медонем. ман намешунавам баъзе ҷоҳо ба ҳамин калимаҳое намешунавам. бояд ки аз ҳамон хазинаи оилаи тоҷикӣ мо ҳамаи бохабар кунем ки оила асосаш ҳамин аст: ҳурмат, иззат, шарму, ҳаёю чӣ. хай албатта зан нисбати шавҳар гӯем ки ҳурмат кунад, агар ҷавобашам мегирад.
اگر به حرمتی کند اگر و بسیار چیزایی میبینم با واسطه تلویزیون من خیال میکنم که کمتر دغالتر است بعضی چیزا میدونید اون چیزا رو نباید که ما این طور نشون دهیم دوغ و پوپسه و همین خیلی بعضی چیزا که خوشتومان نسبت من دین نگاه کردم این چیزا نمیشد. من یک چیز به خاطر آوردم در شهر نو روز اویله رو میگذروندن در اونجا رفتیم یک گواره موندگی و یک نقشه همین خیلی واسه ساختیم کلی نمون و میزند گواره هم سخت آواز کودک میبرد و داد گفته است بعد خوشتومان میبیاد و استکاک میسید و میگرد گواره یک اشوله الله میخوند و کودک هم آروم میشد. میدون همین خیلی چیزا زیادتر لازم هستند طاقت یک اون تو صبر یک چیز باشد اگر این فایده زیاد میرساند به من همین چیز از یادم نمیبراید که همین چیز یا اینکه نمیتواند با خمیر و با چیزی و کار کردن خوشتومان میبیاد میگوید که کلین من حوز من نشون میدم این خلق کردن در کار از دو طرف میشد بعد اویله هم تنج میشد اویله هم خرسند میشد اویله هم خوشبخت میشد این با طاقت در کار بهترین همین چیزی یک مایده هم باشد که بهترین عنعنه‌های اویله تاجیکیه ما باید که به هم برنامه‌های به هم نمایش‌های یا که استفاده تئاتر استفاده گویم که رادیو چقدر شما صحبت‌های خوب می‌برید استفاده تلویزیون هم اینو اگر همه یک جای هم قدم باشه اگر این تاثیرش از تبابت دخترم بهتر میشه. خوب بیننده عزیز ما یک صحبتی داشتیم با کارشناس مسائل گندری معلمه بسیار عزیز گلجان بابا صدیق و در دایره لایحه اویله مکان مهربانی. امیدوار هستم که از صحبت معلمه بهترین نقطه را برای خودتون گرفتین. صبر کردن، همدیگر را دوست داشتن، احترام کردن و امیدوار هستم که ما یک جایه با حل کردن بعضی مسائلی که حالی پیش روی ما هست با گذشتن از دشواری هایی که مثلا زندگی رو برای ما میارد اویله رو واقعا به یک مکان مهربانی تبدیل میدهیم و من امیدوار هستم که ما این کار رو انجام داده میتوانیم. برای شما نیز معلم من زندگی بسیار زیبا و خب عمری درازی با برکت آرزو میکنم. برای شما بیننده های عزیز موفقیت، برار و سعادت رو و مهمتر از همه همین مقدسات یعنی اویله رو خب باید احتیاط کرد، احترام کرد و کوشش کرد که همیشه مکانی مهربانی و صداقت باشد. تا صحبت دیگر. اویله مکان مهربانی